20 октябр дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Восе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Ҳулбук зеристгоҳи барқии 110-35 ба 10 киловолти Восеро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 20 октябр дар ноҳияи Восе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Ҳулбук зеристгоҳи барқии 110-35 ба 10 киловолтаи Восеро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти нави соҳаи энергетикӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мусоидати молиявии Бонки Осиёи рушд бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта шудааст. фармоишгар иншоот ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик буда паймонкор ширкати консорсиум Генсер ва Ҷенерал Электрик мебошад. ҳаҷми маблағи умумии лоиҳаи мазкур 12.3 миллион долларро ташкил медиҳад. лоиҳаи мазкур яке аз қисматҳои асосии лоиҳаи барқарорсозии нерӯҳои барқии обии Сарбанд ба ӯтори 240 мегаватт ба шумор меравад. ин лоиҳа қисмати ДА буда барқарорсозии иншоотҳои Сарбанд 110 киловолт ва аз навсозии зеристгоҳи рӯдакиро дар бар мегирад. мақсад аз татбиқи лоиҳаи мазкур аз навсозии пурраи таҷҳизотҳои барқии зеристгоҳи Восе 110-35 ба 10 киловолт, сохтмони зеристгоҳи барқии 110 ба 10 киловолти рӯдакӣ ва сохтмони хатти интиқоли барқии 110 киловолт байни зеристгоҳи Восе ва рӯдакӣ мебошад. сохтмони зеристгоҳи барқии рӯдакӣ бошад дар оянда имконият фароҳам медиҳад ки барои аз сарбории пурра озод намудани зеристгоҳҳои мавҷудаи 110-35 ба 10 киловолти даҳана, 35 ба 10 киловолти автобаза, 110-35 ба 10 киловолти Восе аз байн равад. ҳамчунин талафоти технологии нерӯи барқ дар хатҳои барқии 10 киловолти ҳамин минтақа то 13% кам мегардад. зеристгоҳ бо мақсади саҳмгузорӣ дар як аз ҳадафҳои стратегии мамлакат саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва баландбардоштани иқтидори энергетикии мамлакат сохта шудааст. иншооти мазкур бо таҷҳизоту технологияи муосир муҷаҳҳаз гардонда шудааст ки дорои сифати баланд аст. дар зеристгоҳи навбунёд 15 нафар мутахассис ки сокинони маҳаллӣ мебошанд бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. зеристгоҳи 110-35 ба 10 киловолт ки имрӯз аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифодабарӣ қарор гирифт, дар минтақаи Кӯлоб яке аз калонтарин зеристгоҳҳои барқӣ мебошад. зеристгоҳи мазкур пурра таҷдид аз навсозӣ гардид. трансформаторҳои қуввагии 16000 ки бо сарборӣ кор мекарданд бо трансформаторҳои қуввагии 25000 киловолта иваз шуданд. тамоми таҷҳизотҳои барқии зеристгоҳ ба таҷҳизотҳои барқии замонавии ҳозиразамон иваз шуданд. ин имконият медиҳад ки талафоти нерӯи барқ дар минтақаи Кӯлоб камтар гардад. эътимоднокии таъминоти барқ дар ноҳияи Восе ва қисман шаҳри Кӯлоб боз ҳам беҳтару хубтар гардад. баъди мавриди истифода қарор гирифтани зеристгоҳи 110 ба 10 рӯдакӣ бори зеристгоҳҳои барқии 110-35 ба 10 киловолти даҳана, 35 ба 10 киловолти Абдулҳайзода, 110-35 ба 10 Восе кам карда шуд ва зиёда аз 5000 муштариёни ҷамоатҳои деҳоти Худоё Раҷабов ва рӯдакии ноҳияи Восе аз ин зеристгоҳ пурра бо барқ таъмин гардиданд. дар ҳамин ҷо Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зеристгоҳи барқи 110 ба 10 киловолти рӯдакӣ ва хатти интиқоли барқи 110 киловолтаи Восе рӯдакӣ дар деҳаи меҳнатободи деҳоти ба номи Абуабдуллоҳи рӯдакиро мавриди истифода қарор доданд. بعد از بخش نمودن خدمه رمزی از جانب شما در زیرستگاه 110-35 به 10 کیلووات واسه زیرستگاه 110 به 10 کیلووات رودکی اواسطه سطح انتقال برق 110 کیلووات واسه رودکی زیر شدت قرار گرفت. بعد با استفاده دادن زیرستگاه زیاده از 25000 اهالی 3 جماعت ناحیه واسه با برق خصوصی تامین گردیدند. منیجر و نقشه‌گیری و ساختمان شبکه‌های پلی‌برق مستعمل دارند.
از زیرستگاه برقی 110-35 به 10 کیلوولت 25000 اهالی دهاتی به نام ابابلوه رودکی و 200000 اهالی ناحیه وسه استفاده میبرند. انشاءات مذکور نیز با افتخار 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با مبلغ‌گذاری بانک آسیایی رشد با صفت بلند و جوابگو به طلبات زمان معاصر ساخته شده است. زیرستگاه برای تامین اهالی و کارخانه‌های صنعتی با برق پیش‌بینی گردیده با تجهیزات و تکنولوژی نو مجهز گردانیده شده است. دستگاه‌های زیرستگاه دارای صفت بلند بوده در بازار داخلی طلبات به آن زیاد است. در انشاءات نوساخت 16 نفر ساکنان محلی به کار جلب گردیدند. راهروهای انشاءات مذکور پر از سفالک‌پوش گردیده گرد و اطراف آن چراغان کرده شده با دیوارهای احاطوی محکم گردیده است.